салом бинандагони хабартиҷӣ. Дар душанбе хатсайри автобуси нави замонавӣ ба роҳ монда мешавад. Шурӯъ аз 10 августи соли равон дар шаҳри Душанбе хатсайри нави автобуси дарвозаи ғарбӣ бозори Кушониён ба фаъолият оғоз менамояд. автобусҳо дар хатсайри мазкур тавассути кӯчаву хиёбонҳои Нусратулло Махсум ва Навои Карамов, Рӯдакӣ ва Шерёзӣ ҳаракат менамояд. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе ба таваҷҷӯҳи сокинон ва меҳмонони пойтахт мерасонад, ки аз хизматрасони автобусҳои мусоирӣ тамғаи Акия истифода баранд. пардохти ҳаққи роҳгиро дар тариқи корти нақлиётӣ ба роҳ монда мешавад. ёдовар мешавем, ки 2-3 соли охир дар хатсайрҳои автобуси ҳудудӣ пойтахти мамлакат автобусҳои замонавӣ роҳандозӣ карда шуда, онҳо ба аҳолии шаҳр хизмат расонида истоданд. таври мутахассисон иброз доштанд, автобусҳои Акия дарои 26 ҷои нишаст буда, таҷҳизоти гармдиҳии саркунанда ва низоми идораи электронӣ он аз дигар автобусҳо бартарӣ дорад. яъне ин автобус аз дигар автобусҳое ки ҳозир мегарданд хеле фарқаш калон аст ва муҳаррики он истеҳсоли ширкати Mercedes-Benz мебошад, ки дар миқёси ҷаҳон солҳои зиёд шӯҳрати беандоза дорад. дар қисми болои дохили автобус мониторҳои калонҷашм насб шуданд, ки барои пахши роликҳои таблиғотӣ ва маълумотдиҳӣ истифода мешаванд. тугмачаи назди дари мобайн бо аломати маъюбон ба шахсони дорои имкониятҳо маҳдуди ҷисмонӣ имкон медиҳад, ки аз наздик шудани худ ба дар ронандаро огоҳ кунанд. дӯстони азиз, хеле хуб. Душанбе, Тоҷикистон ба пешрафт истодааст. хелеам зиёд шуда истоданд автобусҳои нав, домҳои нав. ва шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман нависед фикри худатонро. Кӣ дид ин автобусро ва кӣ нишаст дар ин автобус?